салому алейкум дӯсторони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. Ин пойафзол дар Доғистон тайёр мешавад ва танҳо аз замши ҳақиқӣ ва кӯжаи тоза сохта шудааст, яъне 100% маводи табиӣ. Ҳамаи размерҳо дастрасанд ва шумо метавонед ранги дилхоҳатонро фармоиш диҳед. Фармоиш дар 10-12 рӯз омода мешавад. мо ба Тоҷикистон ва Русия 10 сафка дорем. барои фармоиш ва интихоб ба WhatsApp дар экран бода нависед. Доробшон Наботов шаҳрномаи нав бо созмони RSFC имзо кард. ин шаҳрнома аз 4 ҷанг иборат аст ва аввалин муборизаи худро варзишгар охири моҳи декабр ё аввали моҳи январ мегузаронад. Доробшо ҳоло дар беҳтарин ҳолати варзишии худ қарор дорад, пурэнергия бо ҳадафҳои калон ва омодагӣ ба ҷангҳои нав дар сатҳи ҷаҳонӣ. дар ҷанги охираш ӯ Маурисио Оталароро дар раунди аввал шикаст дода дастболо гардид. ин оғози марҳилаи нав барои варзишгари тоҷик аст. бозгашташро интизор хоҳем шуд. ҷон ҷонс ба Дана Вайт муроҷиат кард ва илтимос кардааст ки ӯро ба кадри турнири UFC дар кохи сафед дохил кунад. ӯ гуфт ки ҳамарӯза тамрин мекунад, худро хеле хуб ва солим ҳис мекунад ва барои ӯ ифтихор мебуд ки кишвари худро намояндагӣ кунад. собиқ чемпиони UFC мехоҳад ба октагон баргардад ва ба мухлисон нишон диҳад ки ҳанӯз ҳам қудрат ва омодагӣ дорад. ҳақиқатан ҳама интизори ин лаҳза ҳастанд. оё ҷон ҷонс метавонад таърих созад ва тамошобинонро ба ҳайрат орад? ҳатман дар комментария нависед агар бозгашти ӯро интизор бошед. Майкл Чандлер мегӯяд ки тобистони соли оянда мехоҳад бо Конор Макгрегор дар кохи сафед рақобат кунад ва дар октагон худро фаворит меҳисобад. охирон бор ӯ моҳи майи соли 2022 Тони Фергюсонро мағлуб карда буд. Майкл мегӯяд ки ҳадаф ҳамеша пирӯзӣ аст ва барои ӯ фарқ намекунад ки ҷанг дар вазни сабук, нимиёна ё миёна баргузор мешавад. ӯ хурсанд аз он хоҳад шуд ки ба лагери тамринӣ баргашта нақшаи ҷангро тарҳизӣ мекунад ва бо сана ва рақиби муайян омодагӣ мебинад. ҳоло Майкл пас аз 3 шикаст дар ҷои 12-уми рейтинги вазни сабук қарор дорад. 22 ноябр дар шаҳри Доҳа турнири муҳими UFC Қатар баргузор мешавад. дар маркази таваҷҷӯҳ намояндаи тоҷик Нурулло Алиев 10-0 бо ҷанговари англис Шакумрок 12-1 рақобат мекунад. барои Нурулло ин сеюмин ҷанг дар UFC аст. бо то ҳол мағлуб нашуда ва мехоҳад собит кунад ки аз беҳтаринҳо дар вазни сабук аст. Шакумрок ҷанговари пурқувват аз Британия ки бо зарбаҳои дақиқ ва сабки ҳамлааш маъруф аст. аммо Нурулло бо рӯҳияи ҷанги худ омода аст ҳар мушкилиро паси сар кунад. айни ҳол ӯ омодагии ҷиддӣ барои ин муҳориба дар амрико дида истодааст ки мо барои ӯ муваффақият ва аз ҳама муҳимтараш тайёрии беосебро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои баъдӣ хайр.